салому дуруд дӯстон. қариб ҳар як мухлиси футбол шоҳиди голе шудааст ки он тамоми умр дар хотираш нақш бастааст. Барои касе он голи Криштиану Роналду ба дарвозаи Ювентус, барои касе голи Роналдиньо ба дарвозаи Реал, ана барои дигарон ин голи Ван Перси дар ҷоми ҷаҳон зидди Испания. Ҳар яке мо чунин як голеро дар ёд дорем ки ҳатто баъди 50 сол ҳам фаромӯш нахоҳем кард. хотирмонтарин голҳоро аз олами футбол ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мегардонем. ин якум қисми голҳои хотирмон аст ва агар ба шумо маъқул шавад қисмҳои навбатиашро ҳам нашр мекунем. ба ҳамаатон тамошои хуб. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. маълумотҳои зарура дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. моҳи августи соли 2016 Халл Сити дар майдони худ бо Лестер рақобат кард. дар дақиқаи 46 соҳибони майдон зарбаи кунҷиро иҷро карданд. пас аз партофт футболбози Халл бо сараш зарба зад, вале дарвозабон зарбаро чунон бартараф намуд ки он назди рақибон рафт. ҳардуи футболбози Халл фаҳмиданд ки дар ин ҳолат бояд бо усули қайчӣ зарба зананд ва ин корро анҷом доданд. ҳатто дар такрори ҳолат аниқ маълум нест ки голро кадоме аз онҳо ба ҳадаф расонданд. то ҳол дар сомонаҳои гуногун ин гол гоҳо ба номи Диоманде ва гоҳе ба номи Эрнандес навишта шудааст, вале муҳимтар аз ҳама гол зебо буд ва он ба Халл Сити ғалаба овард. дар яке аз бозиҳои чемпионати Австралия эҳтимол яке аз зеботарин голҳои ҳамон сол ба ҳадаф расонда шуд. футболбози Ньюкасл Ҷетс Райли Магри бо ҳамдастааш бозигузорӣ кард ва ӯ партофти начандон хуб анҷом дод, вале нимҳимоятгар худро гум накард ва аз ин паси начандон мувофиқ голи кайҳонӣ ба ҳадаф расонд. ӯ бо усули каждуммонанд тӯбро ба дарвоза равон кард. дар ҳақиқат голи афсонавӣ. ин гол дар қатори голҳо барои ҷоизаи пушкаш роҳ ёфт, вале тибқи овозии ҳатто ба сегонаи беҳтаринҳо дохил нашуд. мутаассифона. моҳи феврали соли 2014 Гамбург бе мушкилӣ ба Русия Юрген Клопро шикаст дод, вале хотирмонтарин лаҳзаи бозӣ голи Хакан Чалханоглу дар дақиқаи 91 буд. соҳибони майдон 41 метр дур аз дарвоза зарбаи ҷаримавӣ кор карданд. аз чунин масофа қариб ҳеҷ кас зарба намезанад, хусусан аз зарбаи ҷаримавӣ, вале нимҳимоятгари турк қарори ногаҳонӣ бароварда зарба зад ва пас аз ин тӯб бо як траекторияи боварнокардани ҳаракат карда дохили дарвоза шуд. дарвозабон чунинашро интизор набуд ва то охирон лаҳза нафаҳмид ки тӯб ба кадом тараф ҳаракат карда истодааст, зеро он то дохили дарвоза шуданаш аз ин тараф ба он тараф ҳаракат мекард. сармураббии Гамбург аз ин гол дар ҳайрат буд, ҳатто Клоп аз ин гол ҳайрон шуд. ҷоми ҷаҳони соли 2014 Нидерланд зидди Испания. Дейли Блинд аз маркази майдон ба Ван Перси партофт кард. Ван Перси интизор нашуд ки кай тӯб ба замин мерасад ва бо як ҷаҳиши аҷиб тӯбро бо сараш ба дарвозаи Касилиас равон кард. ин гол дар таърихи футбол боқӣ монд ва вақте сухан оиди ҷоми ҷаҳони соли 2014 меравад, бешубҳа аввалин шуда ин гол пеши назар меояд. дар лигаи чемпионҳои мавсими 2006-2007 Челси ва Барселона дар як гурӯҳ қарор гирифтанд. дар даври чорум Фрэнк Лэмпард ба дарвозаи Каталониё голи боварнокарданӣ зад. дар дақиқаи 52 Макелеле партофти ҳавоӣ анҷом дод ва Лэмпард онро қабул кард. ӯ тавонист тӯбро қариб назди хати майдон нигоҳ дошта ғайричашдош аз болои сари Валдес ба дарвоза равон кунад. ин гол дар ҳақиқат зебо буд, зеро Лэмпард қариб аз кунҷи 0 дараҷа гол зад ва боз бо усули парашют. дар бозии чемпионшип байни Брайтон ва Ньюкасл яке аз голҳои хандаовартарин зада шуд ки ҳеҷ кас такрор карда наметавонад. дар дақиқаи 80 Ньюкасл зарбаи кунҷӣ иҷро кард ва дарвозабон онро баргардонд. тӯб боз ба ихтиёри футболбози Ньюкасл омад ва ӯ хост аз якум расиш зарба занад, вале зарбаи ӯ муваффақ набуду он ба пас мубаддал гардид. ҳамдастаи ӯ хост тӯбро нигоҳ дорад, аммо ба ҷои ин онро аз болои сари дарвозабон ва ҳимоятгарони Брайтон ба дарвоза равон кард. аниқтараш худи тӯб ба дарвоза равон шуд. ба фикрам ин муваффақтарин тасодуф дар таърихи футбол аст. ҷоизаи ба номи Пушкашро барои беҳтарин голи сол одатан футболбозоне ба даст меоранд ки дар Аврупо бозӣ мекунанд, вале соли 2016 онро футболбози ношиносе аз чемпионати Малайзия ба даст овард. Фаи Субри аз масофаи дур зарбаи ҷаримавӣ иҷро кард. футболбоз давида бо як траектория боварнокарданӣ тӯбро ба дарвоза равон намуд. голи дар ҳақиқат фантастикӣ ки шарҳ доданаш хеле душвор аст. дар даври якашниҳои лигаи Аврупо дастаи Славияи Чехия ба меҳмонии Севилия омад. дар дақиқаи 39 ҳисоб 2-1 ба фоидаи
дарвозаи Севилья буд. Меҳмонон зарбаи кунҷиро иҷро карданд. Пас аз партофти Мирослав Стох туб назди Алекс Крал омад. ӯ бо як тарзи нофаҳмо тубро ба дарвоза равон намуд. ҳатто худи ӯ нафаҳмид ки чӣ рух дод ва баъди ба туб расиданаш онро дар тарафи дигар ҷустуҷӯ дошт, аммо ин вақт он аллакай дохили дарвоза шуда буд. баъди тамошои такрори ин ҳолат маълум гардид ки туб на ба сар, балки ба китфи Алекс бархӯрда дохили дарвоза шудааст. соли 2018 дар чемпионати дуюми Америка голи зебое зада шуд. Футболбози Оклахома Майкл Хариас бо усули зебо тубро аз аут ба бозӣ даровард. Туб рост ба ҷаримагоҳи рақибон рафт. ҳимоятгари рақиб хато кард ки ин барои футболбози дастаи Оклахома партофти головар шуд. ӯ бо усули қайчӣ голро ба ҳадаф расонд. голҳои дарвозабонҳоро мо хело кам вомехӯрем, вале онҳо ҳам голи зебо зада метавонанд. дар дақиқаи 95-уми бозӣ дастаи ӯ 2-1 шикаст мехӯрд ва дарвозабон хост дар охирон имконияти голзанӣ ба ҳамдастҳояш кӯмак кунад. ҳамдастаи ӯ аз зарбаи ҷаримавӣ партофти начандон хуб дод, вале дарвозабон аз он истифода карда бо пушти пояш тубро ба дарвоза равон намуд. ин гол ҳам зебо буд ва ҳам дастаи ӯро аз бох наҷот дод. бо ҳамин тавом дӯстон, умедворам ки як лаҳзае бошад таъби шуморо хуш кардам. бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артеков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.